Запрос роӣ накунед, ягон кас омад дар эфирам қабул намекунам, ака. Бахшиш, камтар дер шуд. Ва алейкум салом, ва алейкум салом. Имрӯз як темаи беҳад интересный дорем. Худо хоҳад. Ютуб оли хабардор нашудем чи? Рум давай. Кушон. Кушони вай. Корея. Шукр, шумо хубен, сӯзе? Касе гапҳои нито бизана, блокш мекунам, а? Барое ки последнее время подписчикҳо зиёд шудагиян, пешино медонанд уже. Халид. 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 Ҳамин як кас бисёр пурсида, бе амира блок кунем, брава хорова, а? Ага. Халид, идем сюда. Ман аз Тоҷикистон дар ва дар Казан зиндагӣ мекунам. Я не могу закрыть твою игру, закрой. Дай мне планшет. Салом алейкум, мардуми Ютуб. Ку бинен, овоз чӣ хел соза? Аҳа. Ирӯз хеле кор дорем. Ирӯз чанд касоро вай мекунем, блок мекунем. Имрӯз як ваяй, короче, як ами саҳар вай дуромадам. Вай, иҷа саҳифаи равоншинос. Ирӯз вай дуромадам. Ами, короче, шабакаҳои иҷтимоӣ. Я вай дидам. Я видео. Мехоҳам имрӯз дар бораи ҳам суҳбат кунем. Фикр мекунам, ки беҳад мавзӯи муҳима барои занҳо. Хай, шурӯъ кунем, овоз ҳастам? Мгм. Чё-то вай. Чё-то Ютуб хапен. Чё карден? Ва ё маҳкамае чӣ? Ва ҳами Ютуба ҳеҷ қатъиам Ютуб вай нашудам да. Ку Ютуб ягон лайка, ягон чизе бинависед? Ютуб, аҳа. Ва ё маҳкамая комментариё? Ва алейкум салом, ва алейкум салом. Ака, чӣ тариқ кунем, ба кушоем акаи комментариёра? А, ана, шуд. Охир Ютубам ёд гирифтам, да? Нет, нет, задонатить нельзя. Ма стример нестам. Ма вай, равоншинос. Ма барои донат прямой эфир намекунам. Ма барои ҳами зану духтаро, хай, мардоам метавонанд саволошон тиян, агар ки ягон чизи лишний нанависана, ки блок мераванд сразу. Вай. Ана вай. Барои ҳамин фақат и эфирҳои ма бепула, ягон хел донат пана дар кор несте. Саволотон ҳози нанависен, ҳоли биён, аввал ҳамин видеоро қа суҳбат кунем, баъда. Барое ки ман барои ин видео даъваям мондум, дар чиз опрос мондум, ҳам дар Инстаграм, ҳам дар Телеграм. Дар он ҷо хеле вай шуд, хеле як ҷавобҳои интересный шуд. Манда дар он ҷо як ҳоли аввал видеоро мондам, баъд фаҳмида, чӣ гапае. Хуб, гӯшотонро зер кунед, ин видео беҳад овозаш баланда. Ой, сейчас, подождите. Боя, уже ҷони мана дар кибиним овардӣ. 24 соат сторис мекунӣ. Як бор дигар. Сторис накун, дилма гирифтӣ. Боя, уже ҷони мана дар кибиним овардӣ. 24 соат сторис мекунӣ. Накун, сторис накун, дилма гирифтӣ. Боя, уже ҷони мана дар кибиним овардӣ. 24 соат сторис мекунӣ. Фаҳмидем? Яъне инҷа ман сар дуромадам, ҳамира дидам. Ростӣ, дар онҷо хеле мазоқ буду, ханда буду, вай буд, намедонам, аз кадом паблик буд. Баъд ман ҳамина скачать кардам. Хай, намедонам, ака автори ин кияй, касеам бошам, ман ба шахсияташ ягон хел кор надорам. Дар вай инҷа навиштан, ки ман дар ҳамин состояние будам. Хуб, ман хай дар шахсияташ кор надорам. Ҳоли ман ҳамчун равоншинос мехоҳам чиста аз нуқтаи назари равоншиносӣ фаҳмем, ки ҳамҷа чӣ гапае. Барои ки инҷа чӣ хеле ки занакҳо менависанд дар вай, дар Телеграмам навиштанд, дар ҳамин Инстаграмам бисёр навиштанд. Ман ҳамҷо да вай мондум, мардо да, барои мардо опрос мондум, ки гуфтам, агар часпидес вроде бы ай ман ваям VPN ай, VPN платный ай. Ҳоли як дақиқа. Хоб, вай ҳама хеле, короче, вай навиштанд, ки дар онҷо манам хеле вай мондам, опрос, ки ай ҳамхели зан, масалан, чӣ хел ҳис пайдо мекардем. И хеле буда, мисол, чанд нафар навиштанд. Баъд хеле саволҷавоб да ин хеле буд, ки ҳамин зан, масалан, ҳамин ҳолате, ки ҳамин аст, масалан, шуморо ҷазб мекунад, яъне ин дӯст медорад ё ки ай хеле занҳо вай мегрезен. Хуб, аз ин занҳо мегрезен. Дар онҷа мардо ҳама қариб ҷавоб додагиянд, ки аз ин хел занҳо гирехтан дар кор. Занҳо фақат вай, занҳо ҳама хел вай додиянд, ки ин дӯст медорад. Яъне хеле як зеҳнияти, бигем, нодуруст, яъне ки дӯстдориро чӣ хеле мефаҳманд. Агар инҷа нигоҳ кунем, яъне ҳамин овозҳои ҳамин духтар агар ки нигоҳ кунем, як ҳолати хела, масалан, рӯҳиш хела безебай. Намедонам, агар касе боша, буфаҳма ҳамин эфири мара, ҳатман аввал ба психиатр муроҷиат кунад, ҳатман қатъи равоншинос кор кунад, барое ки ин хеле то ҳамун Ленский районам расиданаш хеле эҳтимолияти сахт вуҷуд дорад. Ва нигоҳ кунем, ки дар инҷа бисёриҳо, масалан, мардо, вақте ки инро мефаҳманд, и овоза мефаҳманд, дар дилшон як вай. Мо мисол инро мебинем, мегӯем: «Хай, рашк кардай». Яъне ки классически бигем, ки ҳамин як саҳнаи рашк, ки ба гапи шумо. Хоб, ҳоли бестен, ма ҳамин ваёра вай кунама, чӣ хеле маҳкам мекунам, короче, ҳамин комментора. Ана одамои вай, чӣ мегӯянд, одамои негативщик, чтоб дар инҷа набошанд, бироям бираванд. Ҳама одамое, ки мара медонанд, вай ҳамно бошанд. Хоб, барои ки як одамои негатив, одамое ки даруншон пури негатив ҳай, як оз мехоҳанд камтар самоутверждаться кунанд, пеш аз хоб дар инҷа бинависанд, худшон гарени зур ҳис кунанд, бифаҳманд, ки ака чӣ хел боб кадану равоншиноса. Ман шуморо медонам, психикаи шуморо, барои шумоам рилс мондагиам. Так что, любимые хейтеры, қати шумо ман особый любовь дорам, так что вай накунед. Хоб, ха, и ютуб, ки Ютуб ҳамаш все свои уже, а ино якдигарша меоманд, чақчақ мекунанд. Ютуб более-менее, чё-то Инстаграм аудиторияи соз буду, чё-то ганда токсик бисёр шуда дар аудиторияи ваяма. Хуб, яъне нигоҳ кунед, мақсад аз ин видео абсолютно обсуждать кардани, яъне осуждать кардани ин зан нест. Ман намешиносам ин зан кияй. Ман ин видеорам ай ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ ёфтагим. Яъне мо ин зано ҳозир нахи ғайбат мекунем, на ягон хел гӯем. Дар шахсиятш мерасем. Ман мехоҳам ҳамин ҳолати равонии ҳамин зана ҳамчун нуқтаи назари равоншинос, врач, каме ҳамҷа суҳбат кунем ва шояд барои ягон занҳо ҳамин ҳолат шинос бошад ва шояд тавонад дар ин занҳоам кӯмак кунад, яъне ҳолати равонишон хуб шавад. Мақсад аз ҳамин видео кардани ман ҳамин аст. Дигар ман ягон хел мақсад дигар надорам. Ман хайп, хеле чизо ман намекунам. Саҳифаи ман чисто саҳифаи профессионала. Хуб, яъне дар ҳамон нигоҳ кунед, агар ҳамин видеоро касе агар ҳамин рӯз дар ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ вохӯрда боша, хела бигем, дигарашда бисёр партофтагиян, лайки зиёд гирифтагия, беҳад комментария зиёд гирифтагия, мардум хандидестиян, духтарро дилсӯзӣ кардестиян, занҳо ки хай, бечора, ин хештаса, мардо ки бошад, хандидестиян. Яъне хела гӯем, ки вайҳо ҳар хел реаксия дар байни ҷомеа бисёра. Ва чиро мо мебинем дар ҳамин? Агар аз ҳамин хе просто нигоҳ кунем ин видеора, хай, яку як мазоқ вай, механдем, мегӯем, ки рашк кардеста, ё ки бисёр мардум мегӯянд, ки хай, истеричка, истерика дар омада, хеле ҳарчи мисол мегӯяна, мегзара. Яке ака ман ҳамчун як, бигем, мутахассис ин вая, ин видеора, чун ҳама нигоҳ наметавонам карда, ман ира боле чиқиртар мебинам да чӣ гапае дар ин саҳна. Хуб, ин агар ки ҳамин овоза гӯш кунем, ман дар сторисам мондагиам, барои касе ки интересный боша, ҳатман бинана. Баъд дар каналҳои Телеграмам партофтам ҳамин рӯз. Агар ҳамин бибинед, вайша, ҳамин овози ҳамин духтара, вай просто хеле аз асабӣ нагуфтестай, яъне ки вай иҷа просто асабоният нест, ин як отчаяние да, як ҳолати беҳад ноумедӣ қатӣ дод задестай. Яъне дигарро агар қаҳр, ғазаб бигӯянд, ки занаки ҷанҷолияй, бигӯянд, ки зана ҷалода, ин хеле бигӯянд, ман хеле надидам да ин саҳнара. Дар ваи ман агар нигоҳ кунем, ин зан аз безысходность, яъне ки аз ҳолати нотавониш ҳам хеле дод гуфтеста. Яъне ҳам гиря дора, маълумае, ки ҳам ларзида истода, овозош меларза, ҳам гиря дора, ҳам ҳама қадар дод гуфтеста, ки мехоҳад ба гӯши ҳамон мард бирасона, хоб, ки сторис намон аз рашкша. Хоб, ин хеле нигоҳ кунем, агар ин реаксияи ин зан фақат дар бораи ҳамин як сторис нест, ин реаксияи ин дар бораи ҳамун дар дарунаш ҷамъ шудан як муддат ҳамун ҳисҳои нитое, ки дар ҳамун дарунаш ҷамъ шудагиай, анамуро вай боло зад. Яъне ки як сторис сабаб шуда, ҳамун мисол боло зад. Ин яке гӯем, дар вай меган, дар забон русиш қати крик души меган, масалан, як овози, бигӯем, ки рӯҳу ҷонш, ки яъне ки дод зада истода, мехоҳад яхе карда дар ҳамун мард фаҳмона, ки сторис мондани ту ба ман маъқул нест ва накун, масалан, ту мара ба ҳамин корот киштӣ, мегаам, хеле мисол вай мекунад. Акун психологический разбор мекунем, ки барои чи ин зан барои як сторис и хеле реаксия нишон дод. Яъне ин реаксияш агар гӯш кунем, каме агар ҳамин асаботон худтон оромтар боша, абсолютно и хеле як ваяй да, як садои даҳшатангезай, хеле ба вай спокойно наметавонӣ иро гӯш карда. Яъне чӣ хел як сторис як нафар, шояд шавҳараш боша ё ки марди дӯст дошташ боша, мо намедонем, ки ке ба ин ҳолат расонда да ин зана. Хоб, яъне ин якум чизе, ки дар ин зан ҳаст, яъне ки чанд сабабҳо дорад, ки зан ба ин аҳвол расидагие. Якум чизе, ки дар ин мисол мо мебинем, ине, ки ин зан ганда дар худаш вай надорад да, боварӣ надорад. Яъне ки агар ҳам чисто психологически причинаошо гирем, ҳоли мо намедонем, ки дар оҷа чӣ гапай, вай хиёнат мешавад, вай зани дуюмай, якумай, вай просто любовницай, мо намедонем, вай кияй. Просто агар хеле нигоҳ кунем, ин якум чизе, ки ба чашм мерасад аз ҳамин доду фарёду, аз тарзи навиштану дод заданаш, ҳамине, ки ин ганда, ин зан дар худаш уверенный нест тамоман. Хоб, дар худаш умуман уверенный нест. Яъне ин садое, ки мисол мега, ки бас кун, накун, ҳамира нанавис, вай накун, ҳамине, ки яъне бозам мара выбирать накардан, яъне ки бозам ин сторис мемона, ин мард, дигаро ина лайк мемонанд, дигаро ина комментария менависанд, ин метавона ягон нафари дигарро интихоб кунад ва мара боз интихоб намекунад. Яъне анам хеле реаксия. Хоб, ки вай, яъне изтиробаш зиёд мешавад, беҳад тревогаш зиёд мешавад. Хеле, мисалан, вақте ки хеле одам дар худаш неуверенный бошад, вақте ки зан дар худаш неуверенный бошад, беҳад тревогаш зиёд мешавад дар хеле ҳолато. Ва ҳамин, бигем, ҳам травмае ки дора инҷа, албатта ки хеле сабабош зиёда, ака мо оз чиқири бад намерем. Хоб, ва ҳамун дардои кунаш, гӯям, ки дубора рӯ мезана зана. Хоб, ки ва шояд ин хиёнат дидагия, шояд ин падараш хиёнат мекард ё ки мардо зиёд кидать кардагианша, хуб, хиёнат дидагия, шояд партофтагианша, яъне ки ҳам хеле ҳодисаҳои шидагие, ки дар ҳаёташ, вақте ки вай як сториса дид, ки дигар занҳо лайк мондаву комментария кардестиян, ина ҳамчун як сигнал мозги вай қабул кард, ҳамчун просто як сторис нева, ҳамчун як сигнале, ки бо мара мепартоям, бо дубора мара выбирать намекунам. Барои ҳамин ин қадар фарёдаш як ваяда фарёди отчаяние, яъне ки вообще гӯё ки роҳ нест, як фарёди ганда ноумедона, ки мара намешнаванд, бо мара метавонанд партоянд. Яъне ки ин яке причинош, якумш, ки боварӣ надоштан ба худ. Хоб, ва дуюм ине, ки вақте ки ҳамин зан пурра дар ҳамин отношениҳое ҳастае, ки дар ҳамонҷо стабильность ҳис намекунад, яъне ки дар зери пош стабильность ҳис намекунад, дар ҳамин ҳолатам ҳам хеле реаксия нишон медиҳад. Малейший чида ҳоли як сторис усу беста, малейший чи, агар ки шуш ҳар рӯз, намедонам, дар вана 20 минут беста, як рӯз дига 22 минут беста, тамом, ту дар вана истоди, 2 минут зиёд чӣ кор кардӣ? Хуб, яъне хела аз ҳамин любой чизи майда сразу ташвиш боло мерава, сразу тревогаш боло мерава хеле зана. Хуб, сразу, мисол, ҳам хеле нападать мекунад, мехоҳад, ки контроль кунад, чун дар кӯдакӣ ин чизе буд, ки контролша ин надошт дар кӯдакӣ, дар давраи наврасӣ ин ҳодисаҳоеро гузарондагие, ки таҳти контролш набуданд. Хуб, яъне ки чун контроль карда наметонист, айми ҳисоб ҳозир ака дар давраи калонишам метарса. Ман дар ду ҷо эфир гузаронисам, ҳам шумо нигоҳ мекунам, ҳам ира ҳайрон нашавем, ки чи ма гогорума тараф мекунам. Хуб, ва и хеле зан ваяйда, и хели зан, гуфтам ку, ҳамеша дар тревогай, ҳамеша ҳам хеле тарсқатӣ вай мекунам, ҳамеша ҳам хеле тарсқатӣ зиндагӣ мекунад. Чунки гуфтем ку, якум сабабша ин боварӣ дар худаш надоштан, уҷа да хаяка дохил меша, худша дӯст намедораву самооценкаш пастаю, яъне ки самооценкаи зан ки паст боша, это катастрофа, ин беҳад дарди сари калонай барои мард. Хуб, барои ҳамин нигоҳ кунед, занотон самооценкашон паст боша, ҳатман қатъи равоншинос кор кунад, ки хеле безортон мекунад, яъне ки шумо ором зиндагӣ кардан наметонед, вақте ки зан самооценкаш поён боша, барое ки шумо ҳеҷ корам накунед, ягон поводам натен, вай ҳама баҳона ёфта доим шуморо хеле безор мекунад. Хулоса, шумо хел зиндагии ором наметонед карда қатъи занои самооценкашон паст, ва ё ба любой кас худшонам муқоиса мекунанд, ба дарам, ба деволам, ба ами ҷорубам, ба пылесосам, ба ҳама чӣ худшонам муқоиса мекунанд, заное ки самооценкаи паст дошта бошанд. Хуб, чун худшонро, мисол, дӯст намедоранд, самооценкашон паста, худшон дигаро пас вақте ки ва ё муқоиса мекунанд, албатта ки ба фоидаи худшоне. Ва ё вақте муқоиса мекунанд, ҳамаи он чизҳои хубе, ки любой одам дорад, бо ҳам минус, плюс ҳама дорем, ҳама он чизҳои хубе, ки, мисол, дора, онҳоро и ба назар намегирад, фақат ҳамон чизҳои хубу, мисол, ҳусну характери дигарора, мисол, болотар ай худаш медонад. Ва албатта ки ин муқоиса ба фоидаи худаш нест, ин муқоиса ба зарари худша. Хуб, ай ҳамин ҳисоб баъд ҳамин хел, бигем, ки шавҳарша ҳисоб безор мекунад. Яъне дирем гуфтем, ки тарси партофтан, хуб, ки мепартояша. Сеюмаш ине, ки вақте зан худша дар ҳамин муносибатҳо гум мекунад куллан, яъне вай ҳамин хаякун иха гирем, дар ҷомеаи мо кӯдакора ҳамхелӣ вай мекунем да, тарбия мекунем, яъне ҳамхел тарбия мекунем аз рӯзи аввал, ки чун главный фигура барош мард мешавад, хуб, шавҳараш мешавад, яъне мо ҳамун духтарора, бачаҳоро хай тарбия мекунем, ки оянда хай я лётчик шаванд, я, намедонам, ягон раис шаванд, як бухгалтер шаванд, ягон касб пайдо кунанд. Лекин духтарҳоро бештари вақт ҳамин хел мо тарбия мекунем, ки духтарҳо ва пага зани хуб шаванд, келини хуб, бештараш келини хуб шаванд. Барои зани хуб почти что мо тарбия наметиҳем, ки зани хуб шаванд, яъне келини хуб мешаванд бисёри вақт, вале мутаассифона бисёр вақт занҳои хуб намешаванд. Ва ҳамин хел, гӯем, ки ин хел занҳо Ино полный ҳамин дар ҳамин вақте ки шавҳар мекунанд ва ё нест мешаванда, гӯё ки, яъне ки ҳамун фигураи основной, ки мисол шавҳарай, ва ягона насиҳатерам ки мегиранд, на муносибат сохтан бо шавҳарай духтарода, масалан, пешаи тӯй, на ягон чиз дига. Ягона, мисол, бештари вақт ҳамин чизе ки мегиранд, ҳаминае ки хизмати хиср хушоманда ку, саҳар бихез ва думи шута сахт биқаб, яъне аз ин ба баъд дар хонаи мо туда дига ҷо нест, думи шавҳарта сахт биқаб да биқабш, ки ягон ҷои дига нарава. Ва иҷа аз куҷо ҷое мемонад барои робита сохтан? Аз куҷо ҷое мемонад барои муносибат сохтан, барои характери якдигарро фаҳмидан, хуб, аҳамият додан, ки аз чӣ шавҳарро хуш мебиёяд, аз чӣ намебиёяд? Шавҳарҳоам ҳами хел, фақат занҳо не. Дар инҷа шавҳар, мисол, бачаҳоро бисёртар насиҳат мекунанд, ки алои чаша гир, духтаро насиҳат мекунанд, ки шавҳара қаб, шавҳарта биқаб сахт, ки дар ин солу замон занои вай бисёранд, бемаъне шавҳарта, мисол, нагиранд. Хоб, барои ҳамин вақте ки хеле мешавад, ин зан дига аллакай худаш нест, ҳиссои худаш нест ва ин зан пурра дар ин муносибатҳои, хеле муносибатҳо гум мешавад, яъне дига вай абсолютно ҳиссаш, гӯем, ки намемонад. Ва малейший кори шавҳар вақте ки мекунад, инам хеле реаксия, яъне ба ҳамин садои, хеле як садои ваҳшатангез, гӯем ки, анам хеле мехоҳад, ки дар гӯши ҳамун шавҳар расонад, ки мара бифаҳм, яъне ки ту ягона чизе ҳасти дар зиндагии ман, ки ман вуҷуд дорум, ту агар набошӣ, ман вуҷуд надорум. Хуб, аз ҳамин ҳисоб ам хел, гӯем ки, мехоҳад, ки ба мардаш расонад. Хуб, ва ҳамин муносибатҳо як барош ин хеле, бигем ки, медонед, чӣ хеле меша ҳаст муносибат, мисол, хаян, мисол, хеле институт семья мегана, жизненные ценности, мисол, як сари арзишҳо ҳаст дар оила, як сари вайҳо ҳаст, ино аллакай ҷои дуюмдараҷа мешавад. Ҳамун якум дараҷааш ҳамин ваяй, яъне ки ҳамун қапидани шавҳара якум дараҷааш. Вай хеле занҳо худшонам азоб мекашанд беҳад, ҳеҷ вақт ино оромиш надоранд хеле занҳо, ва ҳамун мардоам оромиш дар бари ин занҳо пайдо кардан наметавонанд. Ва мутаассифона бисёр вақт ҳамин хел мешавад, ки ҳамин хел муносибатҳо сабаб мешавад, ки чун мардҳо, агар ки хеле гирем, физически бақувваттанд, лекин итаи эҳсосӣ, эмоциональный ва ё ин қадар вай надоранд, яъне ки дахчон мегиранд, гап намезананд, эмоцияшона бисёриш. Агарам яке гапам зананд, беҳад неэкологично гап мезананд, мисол, ҳақорат мекунанд: «Ай, безор кардӣ», фалон, мисол, фалони очаи хехе, мисол, хеле ҳақорат мекунанд, барое ки надоранд ҳамун сабру тоқате, ки гиряи зана бифаҳманд, овози, мисол, вайша. Хуб, хеле дига нигоҳ мекунӣ, вақти қатишон агар зиёд, мисол, болошон хеле, гӯем ки, зӯроварӣ эҳсосӣ шид, хуб, ҳаминам, яъне абьюз мегӯем да, яъне зӯроварӣ эҳсосӣ ки зиёд болошон шид, ва ё иқадар сабр надоранд, ки ҳама ина бардоранд. Хотя берунӣ нигоҳ кунӣ, мисол, бақувватанд ва ё чанд баробар аз зан, лекин дарунан наметавонанд ва ё чиз зиёд. Вале занҳо чун ба ин чиз ки ниёз доранд, ки фаҳмашон вай кунанд, агар худшон натонанд, ам як сари масъалаҳое ки дар ҳамун даруни худшон ҳаст, агар натонанд ҳал карда, як сари чизҳои худшон қатӣ разобраться карда натонанд, ӯ шавҳар дига ягон хел оромӣ дар хели оила тамом, умин, Аллоҳ акбар. Агар бо кӯдако шава, ки дигар манипуляция ба кӯдако, агар ягон кор кардӣ, кӯдакоро дигар нохунша намебинӣ, агар ягон кор кардӣ, дигар кӯдакоро намебинӣ. Баъд ҳамин хелам мекунанд, масалан, вақте ки бисёр ҳамин хел занҳо ҷудо мешаванд, дигар ҳам кӯдакоро аз вай кардан бо падар маҳрум мекунанд, аз вохӯрдан, аз даши муносибати, мисол, фарзандо маҳрум мекунанд. Дигар на ҳамун пули падарро қабул мекунанд, на ягон вая, ки ман худам калон мекунам, типа ман худам вай мекунам дар кӯдакҳоам, мисол, вай мекунанд, хеле ганда мекунанд падара. Хулоса, пурра, бигӯем, ҳамин хел мехоҳанд, ки ҳамин хел аз тариқи кӯдакҳо манипуляция мекунанд ҳам вай, яъне ки дар аввал аввал хеле кӯшиш мекунанд, ки аз тариқи кӯдакҳо қапан ин зиндагира, яъне ки аз тариқи манипуляция. Бисёр мебинем видеорама. Якта видеоам буд недавно, ам як духтара, ки духтари кӯдаки майдай вай боша, ҳам 4-5 сола кӯдакае, ки гуфта истодай: «Дада, пирм кардӣ, ба кӯдаким пирм кардӣ, як гапот мегем, мегӣ, ки пеш ӯ духтарам мерам». Мисол, вай гапҳоеро гуфтаиста, ки вай агар яке мара Худо бигира, масалан, да, баъд чӣ кор мекунӣ, масалан, хеле хеле вай гуфт вай. Абсолютно гапҳои кӯдаки 4-5 сола нест. Ва ёро ҳамаша модар дар сари ин кӯдак ҷо кардагие, ки аз тариқи ин кӯдак, яъне, ба ҳамун вай расонда. Яъне инам ҳамун чие, ки ҳамун сеюм сабаби ҳамчунин рафтори занҳо, ин гум кардани худ дар отношения, дар муносибатҳо. Яъне вақте ки гум мекунад, дигар худаш интерес надора. Ягон агар ҳунарам дошта боша, дигар ҳамунам намекуна, мепартоя. Бисёр, мисалан, занҳо вақте ки хеле муносибатҳода камтар вай бошанд, агар хеле хучонан хеле вай мекунанда, дигар хучон ухаживать намекунанд, дигар хеле дилшон как будто мегам, е мирғи дили мурдай мегана, масалан, хучона дигар нигоҳ намекунанд. Ам хел як ҳолати хеле вай қатӣ ам хел бигем зиндагӣ мекунанд. Яъне ки нест, раз қати шавҳар ҳама чиз соз нест, значит, манам нестам. Яъне ҳам хеле мехоҳанд, ки вай кунанда сигнал. Хуб, яъне полный гум кардани худ дар вай. Ва чорум, ин вайш, агар хеле русиш қати гӯем, невротический привязанность, акн вобастагии вай да изтиробӣ. Яъне ин уже ин вай нест, ин уже бигем, ки вай нест, муносибатҳои солим нест. Мо дорем ҳам просто дӯст медорем, хуб, ва дорем бо невротический привязанность, яъне ки вобастагии изтиробӣ дорем мо. Инам ки хай решаш аз, мисол, кӯдакие. Дар ин тема ма дар мо клуби занон лексияи калон хонда будум дар бораи ҳамин навъҳои привязанность, ки хеле як мавзӯи муҳима дар муносиб дар байни, мисол, зан шавҳарда. Агар ира бидонанд, хеле зиндагиашон, мисол, осон мешавад. Хуб, ин хеле яке хеле нишоношам хеле, ки ҳамин шавҳар барои зан мисли як намихе, чӣ гӯем, боду ҳаво мешавада. Яъне ҳаво нараса, мо ҷон, ну хай, зиндагӣ намешава ку, мисли як боду ҳаво мешава. Яъне дар аввал шояд романтика това, ҳол навака на зан шавҳар шудан, бачаам завқ дорана, ки хай, зан рашк мекуна, мега, ки хай, бодамо, тем более меган, ки агар рашк куна, значит, дӯст медора, агар рашк куна, значит, ки хай, меҳр ҳаст, агар рашк куна вайда. Хеле дар аввал ин романтика метова, ин хеле хуба дар назаршон да. Дар аввали навзанашӯӣ, хай, 3 моҳ, 6 моҳи аввал от силы равад агар як сол. Баъди ин дигар мардо ин чиза тоқат наметавонанд карда. Вақте ки агар зан невротически привязанность дошта бошад, яъне вақте зан агар вобастагӣ бошад, ин уже пайвастагӣ нестай, ин просто муносибат нестай, ин вобастагие. Вобастагӣ ҳамин чизе ҳасте, ки, яъне, гуфтам ку, ҳамун шавҳар барои хеле занҳо ҳамчун воздух а. Воздух нараса, мемарӣ ку, тамом, нафасгир мешавӣ. Шавҳар дертар бардошт, нафасгир мешавӣ. Инам ки шавҳар як сторис монд, хай, мало ли что да, ӯ сторис чӣ будай. Масалан, манам медорам ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ, новобаста аз оне ки хай, ман ки ҳастам, чи ҳастам, масалан, яхе видеоро манам комментировать мекунам, мехоҳам, ки комментировать кунам. Ман хай ҳеҷ вақт хейтер нестам. Масалан, видеое ки ягон хел, намедонам, дар бораи ягон кампиракоай, масалан, ҳавасам мебиёя, раҳмати бибима, масалан, ба ёд мебиёрам, ё ки, масалан, дар бораи ягон хел, ма ки аз ватан берун зиндагӣ мекунам, агар ин дар бораи ягон хӯрокҳои миллӣ боша, агар дар бораи кӯҳҳо, табиати зебо, дар бораи ягон пешрафти Тоҷикистон, масалан, хеле чизо, ё ки ягон чизои хеле, гӯем, ки вай, ҳазлу шӯхӣ беҳад зиёд мемонанд, мана ин хеле каналҳо, масалан, маъқула. Бо ҳаст, масалан, каналҳои ва комментҳои худмонския, чи хеле ҳам хеле каналҳоам ҳаст, ки, масалан, дар онҷо ҳам комментҳоро вай мекунам, бачако хеле комментҳои вай да. Ман бисёрам видеоро тамошо мекунам барои хотири ҳамин вайёш. Агарам вақт гузорам, ҳам комментҳоро мехонам, хеле, бигем, ки механдам, мисол, вай мекунам, барои хеле вай мебиёяд, ки хеле мардуми мо мардуми шӯхи ваянд, хеле доранда ҳамун чувство юмора ва ҳам хеле чизоро, як как будто як ҳисси ифтихор аз ҳамин вай. Яъне хеле ман мекунам, шояд, хай, ваям ягон ӯ мардакам ягон хел сторис монда, шояд, намедонам, ягон чӣ мондае, ки хай, духтаро коммент карда бошанд, ё ки беҳад агар марди зебо боша, хай, духтаро коммент кардиян ягон каса. Лекин чун вай барои ин зан мисли боду ҳавоа, яъне воздух а, як тамом, вай ин барош як ганда, бигем, ки сигнали сос да, значит, як кас дига ира нигоҳ дора, значит, як кас дига ира лайк мемона. Хоб, ами ҳисоб вай дар муносибатҳои солим ҳаст ишқи муҳаббат, ҳаст личное пространство. Масалан, хай, шавҳар аз кор омад. Бибинад, ки настроение и шавҳар нест, як камтар ором мемонад, як камтар, намедонам, ход мекунад. Хай, ай ҳама беҳтарин я ним соат мардака мемонад, ки ба худ биёяд камтарак. Мисол, ҳамун зиреҳое, ки дар берун пӯшиду кор кард рӯзи дароз, барои мардодам вай нест. Оли бо ҳам занакҳо хафа мешаванд. Оли ҳарчи дига нақлтон мекунам, оли бестенака он бушум аввал. Чӣ хеле ки як хело хабар дорем, ҳоли давом метавем мавзӯа, ки ҷошомад бугумтон дар ва ҳозир ман вай рафта истодай, набор дар курси ишқ ва лаззат рафта истай, чанд ҷои охир мондагия. Баъд, короче, ҳам хеле канали бепулай, барои ҳамин вайда дар онҷо хеле маълумот метавонам, хеле ёрдам, савол ҷавобам, хеле чизо. Баъд ам хеле мада хабар омад, ки ҳамонҷо кадом духтаре як гурӯҳи дига кушода дар бораи ва занҳои пурсабр, ва дар онҷо гуфтиянд, ки апай Зуро гапош нафорид, фақат пушти мардакоро мегира. Ман хеле, мисол, вай шудам дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Ман вақте гап мезанам, мегӯянд, ки мардо, ки апа, хай худат ки занаки, барои фақат пушти занакоро мегирӣ. Дар назари занакҳои хеле метавон, ки ман гӯё фақат пушти мардакоро мегирам. Ва ман хел ба ҳамин мақсад, ба ҳамин хел фикр омадам. Баъди ҳамин ки гуфтам, значит, ҳамин гапҳои, значит, ростай. Одама ҳақиқат ҳамеша талхай. Мо ҳақиқата фаҳмидан наметонем, намехоҳем, наметонем, не, намехоҳем. Намехоҳем, ки ягон кас дар ваи мо ҳақиқат гӯяда, ягон чи гӯя. Ҳамин ҳисоб, ҳар чизе ки агар ки ҳақиқатаю ба мо як каме дахл дора ва намёкайда ҳамонҷо, ки мо бояд худмонро тағйир диҳем, мо сразу как угроза қабул мекунем. Яъне ҳамин оддитарин чизои инами муносибат да, инами психологияи марда фаҳмида, хотя бы характерша дар аввали зиндагӣ да хуб фаҳмидани ин ки мардоам ҳамчунин, фақат занҳо не, қарсак айду тарафа, ки ин зан дар як оилаи дигар калон шудагем, ман дар як оилаи дигар. Хуб, ҳардумон дорем як сари, гӯем ки, вайҳо як ҷои сабр мекунӣ, як ҷои дигар, ман намедонам, аз худ мегузарӣ. Муносибат ҳама хеле ку ҳамеша моҳи асал давом намекуна ку. Хуб, ман моҳи асал мегӯм, оказывается, як хело моҳи асал гуфтани ман беҳад мефоридаишон. Моҳи асали медовый месяц. Хуб, ва зиндагӣ ҳамеша моҳи асал нест. Зиндагӣ баъд ту як чанд моҳи аввалош моҳи асалай, баъд ҳақиқатай ҳамаш. Ана ӯ ҳақиқатода уже дигарай, ӯ ҳақиқатода чеҳраҳо боз мешава, ӯ ҳақиқатода характерҳоро мебинем. Ва агар мақсад муайян боша, ки мисол бошад, ки ин оила бояд пеш биравад, ҳам мард ва ҳам зан аз бисёр чизҳо мегзаранд, аз бисёр чизҳо, намедонам, пас мебиёянд ҳардуш, як тарафа не. Хуб, ва бисёр вақтҳо ҳамин, бигем, боду ҳавои зиндагӣ, боду ҳавои хонаи зан вобастагӣ дорад, чун оила ин худаш як система, оила ин як системае. Ва ҳамун система, агар як нафар дар ҳамун система тағйир кунад, кулли ҳамун система тағйир мекунад. Яъне ки агар ҳамун зан тағйир кунад, ҳамун система тағйир мекунад, ҳамун мардам таъсири худша мерасонад. Барои чӣ ман, мисол, курс барои мардон надорам, лекин курс чандта барои занҳо дорам? Барое ки ман медонам, ки хеле проценти зиёд, аз 50% зиёди ҳамин масъалаое, ки ҳаст имрӯз дар ҷомеаи мо, аз занҳо вобастагӣ сахт дорад, хеле вобастагӣ сахт дорад. Хуб, барои ҳамин, яъне вақте ки хеле ки боша, мисол, невротический привязанность, яъне вобастагии хеле изтиробӣ ки боша, невроз айда унҷа. Ин як, медони, невроз як ҳолати беҳад безеба. Ин хеле просто ба гуфтан осона. Як невроз як ҳолате ҳасте, ки дар дарунат як хел тарс, ҳарос, як хел даҳшатай, ки ту ҳатто ба сухан гуфташ наметавонӣ, ва ҳамхел сахт уверенӣ, ки ҳеҷ катра намефаҳмӣ. Яъне на самом деле ҳеҷ катра наметавона фаҳмида. Яъне анвои хеле касали беҳад вазнинайда. Вақте ки невротический привязанность боша, гуфтам ку, бо такрор нашавад, дар аввал романтика метова, лекин баъд дилгиркунандай. Ранги ҳамин шоколадам, дубайский шоколадам ҳамеша наметавонем хӯрда. Якша хӯрдем, дуюмашда аллакай дилтона мегира. Инам ҳами хел мешава. Хоб, ва чун дар инҷа гуфтем ку, мард барои зан мисли як боду ҳаво мешава, зан ҳам хел мега: «Ман бешавҳарам тамоман зиндагӣ карда наметавонам». Яъне агар шавҳараш дер омад, ҳатто аз гулӯш хӯрок намегзарад. Яъне агар як шавҳараш ҳамун рӯз нанавишт, рангиам хеле даст погум карда мешавада, намедонад чӣ хеле кардестай, чӣ ку кардестай да. Хел ё ки агар шавҳараш онлайн боша, ҷавоб натиҳаша, тамом дига. Не дай бог, ӯ кӯдак мебига: «Оча, тамом, мурд». Ӯ кӯдак дига тамом, дар сараш ало чароғак мереза, бо дутаи дига дар дари кунш мехӯра. Хуб, яъне анам хезан полный хича гум мекуна, на вақте ки хеле вай боша. Ва инҷа хеле гӯем, ки итаи неста, ки ду шахсият як шуда як оила барпо кардиян, яъне ки як ячейкаи нави, бигем, ҷомеа, як оилаи нав дар ҷомеа хеле неста. Гӯё ки як мардак буда, ин зан омад, полный ба ҳамун мардак хеле яке шуд, ки дигар намедона, куҷода маям, куҷода он мардакай. Хоб, яъне 20 бор занг мезана: «Хурди, хурди, хурди, носкиё тар нест, либосҳо тар нест». Сан как будто ки мардак абсолютно ҳам хеле ақлш намегирада ҳамин чизо. Ҳамин сол, 17, 18, 20 сол, 25 сол гӯё ки бе ин ҳеҷ ка вая вай карда натонист. Намедонам, гӯё ки модараш, падараш ӯро хуб тарбия карда натонистанд. Яъне ба таълими тарбия машғул мешаванд, мехоҳанд тағйир битиҳанд, яъне слияние да, яъне якҷоя вай мешавад. Дига и зан намедонад. Агар ки шавҳар қатиш соз боша, и гулуш авқот мегзара, агар шавҳар қатиш соз набоша, тамом, полный слияние рафтагида, полный ам хеле омехта шудаги зан да, аз тарафи зан бисёр хеле мешавад. Хуб, вақте ки хеле ки бошад, дига тамом, воқеан он барош як гӯем ки вай аст, мисли як воздуха, ки нафас гирифта бевай қина. Хоб, барои ҳамин, агар ки ин хел дар вақте ки зан хеле полный слияние мешавад қати мард, дар ин хел ҳолатҳо, агар мард амихе ҳоли баданаш нагӯя, намёк тия, ки ягон чи аз худ май, яъне ки ай мо нест, яъне ин занда дига ману ту нест, ҳама чиш моай, ҳама чиш. Хуб, вақте ки агар, не дай бог, ин шавҳар гуфт, ки хай, ягон чи аз ман гуфт, тамом. Яъне вақти ин сторис, агар именно ҳамин видеоро нигоҳ кунем, дар ин сторис ин бача хай бо ҳамҷо навиштагие, ки хайм я сторис кардам, охи ҳеҷ кор накардам, ҳам хел навишта. Лекин ира бинед, чӣ хел мисол ба як вай ҷавоб додагия, ки ту ба ин сторисот безор кардӣ, хел кардӣ, хел кардӣ гуфта. Яъне ки ҳақ надора он мард дар ҳеҷ чизи дига зиндагӣ, умуман дар ҳеҷ чи вай ҳақ надора дига ягон чиам бихара, ягон ваям кина. Агар ки ӯ ҳаст, хеле ки мардум мисол гӯш намекунанд, чизҳоро кардан мегиранд, ҳамун кори хичона ва ё окейян, яъне ва ё зиндагии хичона мекунанд, иси хай шавҳаран, падаран, писаран, усу дар ҷои кор коргаран, намедонам, ҷуран, яъне ва ё як зиндагии боли мери худшона мекунанд. Лекин занҳо тамом, занҳо куллан кулли рӯзшон бо ҳамин следить кардан аз пушти шавҳар, бо ҳамин дроянд бибинанд, ки ин рӯз шавҳар чанд соат онлайн буд, чанд соат набуд, как в сети буд, в сети набуд, киёро лайк монд, намонд, да ки подписать кард. Хуб, яъне рӯзи дарозам хел бо бисёри ҳатто левый страницаҳо мекушанд, ба шавҳарои худшона вай мекунанд, месанҷанд, хелеам масалан мекунанд, хеле ва ё ози хитоиё хай бировардагиам, хай жучок мепартоянд дар сумкаҳои шавҳарошон, дар мошиношон. Яъне ки и чи аст ту, яъне инами агар шавҳартам боша, и хеле следить кардан, агар чисто гирем, и вообще дар ягон хел чиз туғрӣ намегирад. Яъне ки гӯё ки шавҳар худаш вай шахси алоҳида нест, вай ягон чиз надорад, яъне вай куллан ҳамин вайда как бы моликияти шахсӣ ҳамин занай ва вай абсолютно ҳақ надорад ба фикри худ, ҳақ надорад ба ягон хел ханда, бози, ягон хел чиз қати абсолютно. Ва ҳамин чиз чун зан ай дарон ки азоб метиҳад, айми ҳисоб, вақте ки мисол шавҳар медарояд, дига и зан то бегари иқадар дарони худша хурдай, иқадар зиқ шуда, иқадар нороҳат шуда, ки шавҳар бега медарояд аз дар, ӯ зан дига қувват надорад, ки ӯро ба як чеҳраи хуш пешвоз бигирад, барое ки рӯзи дароз дар ҳамин фикраш чӣ рисовать кард, чӣ тасвир кард, ҳамун ужастико, ки чӣ хел шавҳараш баъд ягон кас қати туғрӣ гирифта, чӣ хел ира партофта, чӣ хели баъд як ягон кас шавҳари ира гира, ба анак вай як ягон сторис мона, ки хандидеста, ана ида ҷои хандидеста. Яъне хулоса, яъне он рӯзи дароз ин қадар дар даруни ӯ зан процессҳое мегзарад, ки то бегара уже энергияш ноль. Шавҳар аз дар медарояд, қош қавоқ, дига ягон хел вай нест. Аз куҷо ишқу муҳаббат, аз куҷо муносибатсозӣ, аз куҷо якдигарро шинохтан? Абсолютно нест. Яъне ки гӯё ки ду кас якҷоя нашидиянд, ки як оилаи солим бисозанд, гӯё ки ду кас якҷоя шиданд, ки якдигарро азоб тиҳанд. Пытка да, комната пытка. Хуб, яъне ҳам хеле гӯё ки ду касе ҷои шудан, ки якдигара ҳам хеле азоб диҳанд. Бо хай, ай ҳама зиёд азоб дар ва инеҷа ҳатто навиштаистиян, ки ман ҳатто сайтоша ҷош мешава, ранги мотам воре гиря мекунам. Вот, хуб, барои ҳамин, яъне инам хел меша, яъне шумо медароед, вай просто хай онлайн ай, вай просто, мисол, не обязательно, ки ҳами мардо онлайн бошанд, бояд қади занако гап зананд. Ва хай ҷура дора, як футбол тамошо, ҳазор вай дигар мешава. Охи, вай шояд ба корш ягон чиш, лекин ин занҳо инеҷа навиштиянд, ки ман ҷош меша, ки мотам воре гиря мекунам, девона мешавам. Яъне ки ин, яъне уже ин ишқи солим нест, занои азиз. Хуб, барои ҳамин, яъне ва ҳам хеле мешавад. Бинед, ки невротический привязанность вақте ки бошад, ҳам хел мешавад. Дар унҷа личный пространство шавҳар надорад ва ҳақам надорад. Ҳам хеле метиҳад, хотя ҳам ҳақ дорад, надорад. Ва панҷум чизе, ки мисол ҳаст, ин пас задани худ, эҳсосотҳои худ. Яъне вақте ки зан ба ин хеле вай меравад, вай бисёр чиро мешунавад. Мисол, инаи ваи, бигем, аудиои имрӯзаро агар ки гӯш кунад касе, ки мисол мутахассис набошад, ира хай духтарои хеле мегӯянд: «Ва бечора, қадари аз ишқи муҳаббате хел када», мегӯянд да. Ҳол дар ин борам суҳбат мекунем, ки оё ин дуруста ё ки не. Мардум мегӯянд: «Истеричка, истеричка», мегӯянд, «Бигрезе, бигрез», мегӯянд. Ай хеле зан, яъне хеле зан вақте ки хеле рафтор мекунад, вай намефаҳма, ки чӣ шидестай, чунки гуфтем ку, ки вай намефаҳма, ки ин худша ё ки ин шавҳараш омехта шудагида полностью, яъне рафтагиа психикаш. Ами ҳисоб вай абсолютно худша контрол карда наметавонад дар хеле ҳолатҳо. Вайнам хехча ба девонагарӣ мезана. Бисёриё дастошона мебаранд, бисёриё, масалан, ҳар хел коро мекунанд ку. Ҳами занҳое, ки дар видеоро мебинед, дар ҳами интернето бисёр коро мекунанд ку, яъне он моментҳо ҳамихел худошона контрол карда дигар наметавонанд. Хуб, ва ҳамихел вай мекунада, ҳамихел пас задани худ, яъне ки уже як авторитеташ иқадар ваям намешавад. Ва бештари вақт, наоборот, гуфтам ку, дар аввалам, агар дар аввали муносибатҳо иам романтика бошад, форад, вале оҳиста оҳиста нет, оҳиста оҳиста дигар на ҳар мард дар бари хели зан сабр мекунад. Ва агарам хеле бошад, ки зани хуб бошаду, масалан, фарзанд бошад дар оила, бисёри вақт хай мемонанд мардо, вале зиндагӣ отдельно худшон намесозанд. Новобаста ба ҳамин қадар контроль, новобаста ба ҳамин қадар проверкаҳои зана, ё ки зани дигар мегиранд, ё ки машқа меоянд, хулоса, раҳша меоянд, мекунанд, барое ки ваёда важнее, ки ақаллан як ҷода камтарак оромӣ пайдо кунад. Намешава уже да ба дараҷае, ки, масалан, кира, масалан, мефурид. Ана шумо тасаввур кунед, ки на занҳо да ин ҳоли шумо 20-25, хеле, мисол, дар сари дастархонаш дига мегӯянд, ки сос хӯр, қошуқи хиқаб ё кари хиқаб, и хеле э, вай кун да, масалан, и хеле нахӯр, и хел хӯр. Яъне инам хеле қати шумо кунанд, асабӣ мешавен ку. Дар ҳамин муносибатам ҳам хеле мекунанд бисёр занҳо мардора да. Хуб, барои ҳамин, яъне ин буд чандта, бигӯем, ки ҳамин сабабҳош. Хай, бо дигар сабабҳошам ҳаста, хай, чӣ қариб бад намерем. Ака, барои чӣ, агар ма ира ҳамчун як вай фаҳмидам да, овози ин зана ҳамчун як овози ноумедӣ, барои ман ин як истерика неву ин як безысходность ай да, як овози ноумедия, ганда ноумедия, барое ки инами агар нигоҳ кунӣ, ҳамун зана полный асабаш харобай, касе ки ҳаст, ба дараҷае, ки вай хел тамоми ҷисму ҷонаш гиря кардистай. Хуб, вай дига абсолютно ҳамун момент мумкин, ки кӯдакош агар дар пеш бошанд, вай ҳоли заду кӯдакора сиёҳ кард чанд ҷоша, ягон чиро дар хона зад, шикаст, обязательно ягон, мисол, хеле корам мекунанд дар хеле ҳолатҳо, ба хотире ки вай ака хеле фикр мекунанда: ин қадар вақт ман қатъи дар муносибат будам ё ки ман занӣ будам, ҳамиқа ки ман мегӯм, ида таъсир намекунад. Яъне ки ака нигоҳ кунед, ба фикри вай да хеле ҳиссаш, ки ҳамин қадаре ки ман тарбия мекунам, ин мардаки ман ичине ки тағйир кунад, яъне ки как будто ҳамин меҳнатҳои ман тамом да, бе ягон фоида рафтеста, натиҷа нест. Яъне ҳамаи ҳамун энергияша расход мекунад ба ҳамин чизо, ба ҳамин проверкао, ба инам хел чизо. Хуб. Ва дар ин ҳолат вай уже бовариш ай даст метия, ки аз дарун уже мефаҳмад. Дар аввали хелиян занҳо дар аввал ҳам хеле як детский мышления доранд, фикр мекунанд бисёр чизҳоро дар кӯдакишон чун надоштанд контролша. Вақте ки калон мешаванд, шавҳар мекунанд, мегӯянд: «Ана к ёфтум и ака, мисол, ЗАГС дорем, мо никоҳ дорем, ака ма ира ҳатман, ман, масалан, падар ман натонистам, намедонам, ягон кас дигара ман натонистам дига карда, лекин ира ман ҳатман мекунам, ира ман ҳатман ака дига мекунам, барои ки, масалан, хай, иқа қалин чанд шудага, 70 000 шудага, чанд ҳазор шудага, и қадар, масалан, пул дод, гирифт дар пеши ҳама мара. Хуб, тамом, и шавҳарай, ман ира ҳатман дига мекунам». Баъди як чанд қадар, бигем, ҳам занозаниҳо, ки мебина, ки шавҳар тағйир карданӣ нест, ҳамон хеле ки ҳаст, ну хай, зиндагӣ дора. Хуб, ана момент уже хча вай мекунада, як ваи безысходность, як ҳолати тамоман, ки гӯё ки раҳоӣ нест, ягон хел роҳи ҳал как будто нест. Яъне ҳам ба фикри ин хели занҳо ҳама кора кард, вале ҳечи тағйир накард, тамом. Яъне як ҳолати, гӯем, ки вай ноумедӣ, как будто ҳам як дари бастара ҳами қадар задеса, задеса, ҳеч не ки ҳамон дара кушода тонад. Яъне ки анам хеле ҳолат дар ҳамин даруни ҳамин зан ҳаст. Да ҳам барои ҳамин хеле, бигем, ки ранги одамои хеле, гӯем, нормальный дод намегӯяд. Хеле агар додошо фикр кунӣ, ҳам хеле вая да, хеле ваи мӯътадил нест, он садо садои мӯътадил нест, як сторис да ё хеле реаксия нишон додан. Хуб, ва ҳамин хел истеричный состояние ҳамин зан, яъне ҳамун истерикае, ки карда истодай, ҳамун истерикаш ин ҳамин охирон, гӯем, ки вай шаҳда силоҳш охирон, ки хай, шояд дар ҳамин ҷа хай баъзе мардум мегӯянд: «Хай, ҳо, ши чи чи дига намекунам». Со ҳам хеле ган бисёр кӯшиш мекунанд, ки ба хеле паноҳ кунанд. Фикр накунем, ки намекунанд, а зано паноҳ мекунанд хушрӯтар. Ба хай кӯшиш мекунанд, ки мард аку вай кунад, паноҳ кунад аз ин да хеле хеле аккуратный боша, ки занак нафаҳмад, барои ки хай безор шуда овоз повозш гуфтию гапо. Барои ҳамин, яъне ҳамин вақте ки ҳами як майда вай меша, ки дига меларзанд дасту пошон, дига хеле дод мегӯянд, кӯдакҳоро мезананд, ҳама чиро мешкананд, масалан, кӯдакҳоро мегиранд, мераванд, телефонҳошонро блок мекунанд, кӯдакҳоро нишон наметиҳанд, яъне ки ҳама ҳам хеле корро мекунанд, ҳамин хел истерикада меғалтанд. Ин гӯё ки ҳами охирон попыткаешон, ки наконец-то да дар ҳамин сари ҳамин мард расонум, ки хай, ту моликияти шахсии маи, ту, яъне ки ай маи пурра, ту бояд бе ман нафас накашӣ, бе ман ту ваида, короче, ҳам хеле. Хуб, барои ҳамин, яъне ва ин аз тарафи мо вая мо фикр, касое ки, мисол, худшон ҳам хеле бошанд, фикр мекунанд, ки ишқи зиёда. Мега: «Охи, ман дӯст медорам шавҳарма, ки хеле мекунам». Лекин барои мардо ин, гуфтам, дар аввал романтика, романтика ки рафт, барои мардо ин угроза. Мефаҳмед, ин аллакай угроза ба як озодиш не, ки пеш ки ин қадар сахти баъд контролш намекард, ҳоли як каси дига пайдо шуда, ки ихе беҳад контрол мекунад. Ин як угроза ба ҳамаи вай шуда. Масалан, дар сараш дод мезананд, беҳурматиш мекунанд. Хотя мо медонем, яке аз ҳамин базовые потребности дорад ҳам зан, ҳам мард, ва яке ҳамин базовые потреб, яъне ки ҳамун база чӣ мешавад, ҳам оддитарин чизҳое, ки ниёз, ниёзҳои асосӣ гӯем, ниёзҳои асосӣ, оддӣ, ки ҳамин ҳама ниёз дорад. Хуб, барои мардо яке ҳамин основноиш ҳамин эҳтирома, уважение. Вақте ки зан хеле дод бугавои, хеле вай кана, инҷа уважение ҳаст? Не. Зан фикр мекунад, ки ҳисоби дӯстдориш гуфтаистай, мард фикр мекунад, ки ина ҳеҷ кас уважение накардиста. Яъне мард фикр мекунад, ки уже угроза дар ҳамин озодиву дар ҳама чи ҳамин. Ва бисёртар хеле марду хаб мешаванд, дигар баъд гап намезананд. Ҳамун хай, ҳамун зан чизе дидагиене, хеле оилора мумкин, ки даже дар пеши вайтон падару модаротон хе боша. Падартон ай кор мебиёям, хе мешина, хурдестай, модартон сар мекунад дар болои сараш, мега, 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 мега. Вай бечора падари шумо хе мехӯра, хаб хе мешина, хе сарша мехӯра, хе хаб мешина, мерава, хом мерава. Дидаге на хеле ёра дида бошед, хай, мефаҳмед ҳозир ман дар бораи чӣ гуфтам. Яъне вақте ҳам хеле мешавад, дига ин марду вайам намекунад. Хай, агар фарзанд бошаву хеле ба сабр вай бошанд, хай, ҷудо намешаванд, ҳам хеле вай мераванд барона, дигар уже. вай намекунанд. Дигар хеле гӯй, ки дар ин оила битонӣ муносибатҳои таи эмоциональный, эҳсосӣ наздик бисозӣ, намешавад. Дигаро хеле всё равно дистанция, всё равно як хунукӣ дар байн мисол мешавад. Ва мутаассифона, хеле проценти зиёди оилаҳо ҳам хел зиндагӣ мекунанд. Хуб, ва ин хел попыткои контроль, ин хел попыткои ки ту ина чӣ ба ихе кардӣ, ту дидӣ, ки мара ба чӣ ҳол расондӣ, ма ишқу муҳаббат, ма девона шудам, масалан, занҳо мехоҳанд хеле гӯянд, вале да мардо тарс дар даруншон пайдо мешавад, отторжение да хучонам, агар ки нафаҳманд, неосознанно хеле отторжение. Масалан, баъд бисёр ҳайрон мешаванд, ки ҳар чӣ қадар ки мо ин тараф дӯстдорӣ ваймона ба фикри хучонда ин солим нест мекунем, наоборот, вай дур шудеста, яъне ки дур шуда, ҳамун масофаро ҳеҷ наметавонанд, ки наздик кунанд. Хоб, ва агар ки ҳамин хеле ҳолат дида бошед да дар худтон, инҷа бисёр гирҳо, смайлико ба дар ҳамун ваёям комментариҳоам навиштиянд, дар ҳамун личкаам бисёр навиштиянд, ки аз дӯстдориша хай хеле бо смайликҳои гиря. Акн агар хеле ҳолат боша, иро бидонед, духтарои азиз, ки занои муҳтарам, ки ин ишқи шумо ишқи, бигӯем, ки солим нест. Шумо ин хеле ҳеҷ вақт оилаи солим сохта наметавонед. Мо фарзандои ин хеле устойчивый ки вай бошанда, барое ки итак итак ҳамин дунё ганда, хеле процесси развитияш тез рафтеста. Пеш барои як маълумотро гирифтан, масалан, агар ки хеле нигоҳ кунӣ, мисол, падарои мо вақте донишгоҳ мехонданд, барое ки як билетҳошонро тайёр кунанд ё ки ягон маълумотро пайдо кунанд, соатҳош қатӣ мерафтанд, дар китобхона мешиштанд, ҳамон энсиклопедиҳои калона мехонданд, китобҳои вая зиёда, ки ҳамун дарсҳоро кунанд, роҳи ҳал ёбанд, экзамена гузаранд. Лекин ҳоли достаточно ҳамун дрои Google да нависӣ, Чат GPT да нависӣ, Яндекс да нависӣ, спокойно дар ҳамун секунд ту ҷавоби любой саволта меёвӣ. Яъне ки суръати ҳамин вай хеле тез рафта истода. Чӣ хеле ки ина кӯдакҳо роз мегӯянд, клиповый мышление доранд, тез тези ваш мешава вайошон. Аҳамият дода бошед, ман худам ки сета кӯдаки подросток дорам, медонам, кӯдакҳо ягон чиза хеле дуру дароз тамошо карда наметавонанд. Ман ҳатто ина, мисол, ягон киноро мегӯян, хай, мисол, бирем кино, мегӯм: «Хай, ладно, рафтем кино». На кино мерем ку, хай, як ҳамин 20-30 минути аввалаш спокойно мешинанд, ҳамун киноро тамошо мекунанд, ба баъд мебинем, ки уже да ҳами ҷимидан медуранд, дигар пошон ихе мекунанд, ишон ихе мекунанд, мара нигоҳ мекунанд: «Когда я закончится, когда закончится?» Уже сар мешавам хеле, уже ман медонам, ки ино пур шид, уже бояд переключать кунам, бояд ягон хиваи дигар боша. Хака ҳозир дигар режиссёру ва ёам фаҳмида, ин чиза ҳамун кинода баъд мемонанд, ҳар хел музыка мемонанд, саҳнаро тез тез иваз мекунанд, ки ҳамун внимание ҳамун зрителша биқапака. Ва ёам маркетологоам кор кардестиянд барои ина. Лекин ба ҳар ҳол нигоҳ мекунӣ, тез хеле як рӯи як чиза долго вай карда наметавонанд. Ҳамин ҳисоб, агар худтона ҳамин хеле, мисол, диден, занои азиз, дар ҳамин ҳолат бас кунен ҳамин такягоҳ кофтан, яъне ки пурра да гӯем, ки албатта, ки дар оила мард барои зан ин як опорай, мисол, як чизе ҳастае, ки, мисол, зана кӯмак мекунад. Хуб, ин ягон хивай нест, албатта ки. Вале агар шумо пурра ин хеле дӯст доштани носолим дошта бошед, фикр накунед, ки ин шуморо ба ягон результати хуб меёра мерасонад. Яъне ки ин хеле дӯст доштан, наоборот, ҳамун муносибатҳоро дур мекунад. Ягон хел вай хеле гӯем, ки и чизе боша, ки шумо ай дӯстдоритона мекунед, шумо хеле фикр мекунед, мардотон ире хеле воспринимать абсолютно намекунанд. Хоб, ва ҳамин тарсе, ки агар ки ва ягон кас дигара биёву мара мепартояд, хеле агар ки шумо ҳамин характеротонро соз накунед. Ҳоле яку гап фақат аз сари шумо. Агар ма ҳозир прямой эфир барои мардакон мебуд, барои баён 100 баробар зиёд ша мегуфтам. Да иҷа вообще пуштагирӣ мардакон нест. И видеода чун овози зан буд, ма барои ҳамин ака ина чиз барои, бигӯем, ки психология занҳо ма гап зестам ҳозир. Хоб, ва агар ки хеле вай боша, ки яке ина, мисол, ҳамин вай да гӯем, ки мақсадай ҳамун кофтану контролу ҳам хеле чизо да чия? Барое ки шумо мехоҳед, ки пешгирӣ кунед ҳамун ки эҳтимолияте, ки вуҷуд дорад, ки шавҳари шумо зан мегирад ё ки ягон каса меёбад. Шумо ҳамонро мехоҳем пешгирӣ кунед. Барои ҳамин ин қадар энергия сарф мекунед ба ҳамаи ин корҳо, лекин барои муносибатҳои гарм сохтани хеле чизо, ишқи муҳаббати зиёд кардан абсолютно ягон кор намекунед. Хуб, ман ҳам хел мегӯм, ки агар ҳам хеле даш рафтор кунед, ҳамон шавҳарои шумо ҳеҷ касам наёбанд, ҳеҷ кас зани диемам нагиранд, просто ҷудо мешаванд. На ҳар мард сабр дора ин қадар вая тоқат кардан. Барои ҳамин шумо бояд болои худтон кор кунед, занои азиз. Шумо бояд ки, яъне хеле несте, ки агар ҳар чизе, ки шумо дар кӯдакӣ диден аз падар, аз намедонам, аз ягон кас, ҳатман ба шавҳартонам ҳамонро мебинед. Хеле нест ко. Хоб, барои ҳамин ва ҳамун чизое, ки вай ҳаст, мисол, дар бораи худтон фаромӯш накунед. Масалан, шумо хеле духтарои зебое на шавҳар мекунед, ки бояд наоборот зеботар шавед, чунки як мард дар бари шумо ҳаста, ки 24 соат шуморо дӯст медорад, барои шумо ҳаракат мекунад, пул кор мекунад, мехӯрона, мепӯшона, масалан, зиндагиётонро соз мекунад. Наоборот, шумо ака бояд наоборот хушрӯтар шавен, шукуфена. Шумо ака як гуле буден, ки бо бисёртар парвариш нокардиста, ай хеле наоборот мешавад. Баъзан, мисол, духтаро баъд як сол, 2 соли шавҳар кардишон абсолютно намешиносӣ, барои ки ай ҳамин тарси ва изтиробошон абсолютно худшон ҳаётшон мебуроранд. Яъне худтон ҳаёттон набурорен, духтарои азиз. Хуб, ва самооценка и хеле хеле муҳима. Дар бораи самооценка тон кор кунед, ки энами чиз, мисол, сабаб мешавад, ки шумо ба ҳамин тамоми дунё, ҳатто гуфтум ку, ба ҳамун швабра, ба ҳамун пылесос ҳам худтона муқоиса мекунед, аз вай худтона бадтар мебинед ва ин вай хуб надора. Ин гӯем, ки оқибаташ хуб нест. Ва яъне яко чӣ хел ин чизҳоро хайҷа бо хела ваёи дигарам зиёда, ки ина дар каналҳои ваи ман метавонед добавить шавед, ссылка ош дар ми вай ҳаст, ки дар онҷо ман бисёр хел суҳбат мекунам дар бораи ин хел чизо дар каналҳои телеграмо. Ва албатта ки кор бо равоншинос ин мисол кӯмак мекунад, ки шумо аз сари ҳамун неосознанный реакция отонро осознавать кунед, зиндагиётонро дуруст кунед. Ва хай, кор бо равоншинос ба як консультация шояд масъалаи шумо ҳал нашавад. Ин терапия дар кора, терапия минимум панҷта, шашта ҳам хел консультация, ки шумо бихоҳед действительно як муносибатҳои, бигем, солим сохтанда. Агар хеле, мисол, имконият ки набошад, марҳамат, инавози ман да набор рафтестай, ҷои охир мондагиай дар курси «Ишқ ва лазза», полный дар бораи ҳамин женско мужские отношения, дар бораи муносибатҳои байни зану марда, яъне ки чиста тема дар ҳамин чиста курс ҳам хелияй, яъне ягон хел мавзӯи дигар мо дар уҷа нест. Дар бораи психологияи марду зан, дар бораи оила, дар бораи ҳамин муносибатҳои, бигем, ки интим. Чун ман врачам, касое ки маро нав якум бор гӯш карда истоданд, ман врачам, ман ваям клинический психолог, практический психолог, сексолог, коуч, хуб, дипломированный причём. Ва ин курси ман ҳам хеле эксклюзивный, яъне ки ягона курсе аст, ки аз тарафи мутахассисе, ки воқеан разобраться мекунад, барои ки ин як курс хеле ки просто дар бораи як позо бошад, хеле чиз пурай дар интернетам дар бораи ин нест. Яъне дар онҷо ман хеле чуқури хеле масъаларо кор мекунем. Барои ҳамин марҳамат, ҳамин то рӯзи 20-ум қабул мекунам, 20-умда уже қабул маҳкам мешавад. Ва дуюм бор намедонам кай мешавад, оли ба ин моҳҳои наздик не, чунки уже тобистон мешавад, курс як моҳ ки давом мекунад, аллакай уже охири апрел мешавад, май уже тараддуд ба каникули кӯдакҳо, мисол, тобистон уже вай отпуска, шояд баъд тирамоҳ шавад. Барои ҳамин чанд чанд ҷои, где-то як 15 ҷои дигар холӣ дорам. Марҳамат, касе ки мехоҳад, бе кор мекунем болои ин чизҳо. Хуб, ва ака дар борае ки занҳо фикр мекунанд, ки ин дар бораи ишқ буд, яъне ки смайлик ои гиря бисёр мондагиянд, ки бечора ҳисоби дӯстдоштани зиёд кардиста. Шумо хеле иштибоҳ мекунед, агар ина шумо ҳамчун як дӯстдошта нигоҳ кунед. Да, хеле мегӯянд, да, мегӯянд: «Хай, чӣ охи, ҳам мардакаш сарша вайрон карда, айби мардакай, ки сарша вайрон карда, ки и занак хеле шида. Агар ки ин дӯст намедошт, и хеле вай намекарда, рашк намекард. Агар ки рашк намекард, хеле гираву нолаву хеле ҳолата намеғалтид. Яъне ин аз ҳисоби беҳад ишқи зиёдам тариштага». Яъне бисёри занҳо ҳам хеле мегӯянд, медонам. Хоб, ака, биёед, духтарои азиз, ҳами сразу ҳами поставим, гуфти гапҳо, точка над и. Яъне и действительно ишқа ё ки и ишқ нест, яъне и бемория. Чизе ки шумо дар ин видео дидем ва чизе ки ман пештар вай кардам, номбар кардам, ин ишқ нест, духтарои азиз, путать накунед. Ин ишқ нест. Хуб, ин чӣ хеле ки гуфтам, невротический привязанность хеле айда, ин як вобастагӣ вай невротический. Масалан, ишқи солим нею, ишқи носолимай, мисли як касалай. Ва албатта, ки дар аввал романтикай, баъд не, баъд уже рӯи гриз. Хоб, ишқ ин замоне аст, шумо бояд ина вай кунеда, бояд фарқиятша биред. Ишқ ин замоне аста, ки ман туро дӯст медорам, туям маро дӯст медорӣ, мо якдигарро интихоб мекунем ва дар бари якдигар бештари вақт ҳардумон якдигармон, ҳардумон худмонро хуб ҳис мекунем. Яъне, албатта, ки ака мо дар биҳишт нестем, дар любой зиндагӣ гапу чап ҳаст, пасти баландӣ ҳаст, албатта, ки ин чизо ҳаст, лекин бештари вақт ду одаме, ки якдигарро дӯст медоранд, дар канори якдигар ҳолатшон хубай, механданд. Ва ё на танҳо бигӯем, ки зану шуану ваян, ва ё ҳамчун ду дӯст метавонанд прикол кунанд, ханданд, шӯхӣ, бозӣ, хеле вақт ҷангам мекунанд. Ин зиндагия, ай рӯи ягон чиз. Хуб, яъне ва ман туро дӯст медорам, ман мехоҳам дар бари ту хушбахт бошам ва туам дар бари ман хушбахт боша, оромӣ дошта бошӣ. Яъне ин ишқа. Хуб, ки вай, бале, баъзе чизҳои ту шояд ки он чизое, ки ман мехоҳам, ба он чизо туғрӣ нагирад, лекин ман бисёр стараться мекунам ба ради отношения мо. И хеле неста, ки ман бе ту даже нафас кашида наметавонам. Ту агар ки смси маро ҷавоб додӣ, хӯрок гулӯи ман мегзара, агар ки надодӣ, не, хеле не уже. Хоб, яъне гуфтума, ишқ ин замоне, ки шумо дӯст медоред ва мехоҳед, ки ҳамон одамам дар бари шумо хуча хуб ҳис кунад ва шумоам ҳам хел дар бари вай, ваям дар бари шумо, яъне ки ваям шумо фаромӯш намекунед. Лекин агар ки вобастагӣ бошад, яъне ки зависимость бошад, инами вобастагӣ, зависимость, агар хоҳед маънеш фаҳмидан, мисли ҳамин одамое, ки сигор мекашанд ку, нос мекашанд, дигар мисол маводдора, арақ менӯшанд, ҳам хел чизо, ҳамон наметавонанд ку бе ҳамин чиз, бе ҳамин, бигем, ки то ҳамун вайшон сигорро накашанд, как будто асабошон ором намегирад, то ҳамун носа накашанд, ором намешаванд. Яъне бисёр вақто намефорашон, мефорашон, ки партоянд, лекин наметавонанд. Партофтан аз ин чизо хеле қина. Инами любовный зависимость ранги анамо зависимость, барое ки вақте ки мо аз як чиз вобаста мешем, вай просто хеле дар фикри мо нест, вай ҳамун химияи сари моро, химияи бадани моро иваз мекунад. Барои ҳами сразу сигорро партофта намешавад. Хай, рӯз каштесе, намефурам, пага накашам, дига тамомай, пага накашам, гӯй не, не, вай хуморот мегира, ломкат мегира, наметунӣ. Фаҳмидед? Барое ки уже вай фақат гап дар сари ирода доштану надоштан нестай, сила воли, вай уже ҳамун химияи бадан чунки иваз ки мешава, ҳами ҳисоб қина. Ва ҳами любовный зависимость вақте ки боша, вақте ки агар ки ҳами вобастагии ишқи сахт мисол дошта боше, ранги касал, инам анамхе химияи бадани шуморо иваз мекунад. Инамхе, барои ҳами вай агар ки ҷавоб дод, окей, ҷавоб надод, окей нест. Хуб, ва гуфтам ку нишонош, ки яъне зависимость, вобастагӣ, ин вақте ки ман бе ту нафас кашида наметавонам. Хак, вақте ки ошиқ мешаванд, якдигарашти хеле менависанд поэтично, да, я без тебя дышать не могу, хеле чизо. Ира ҳамун навиштанда хуба, бовар кунед, дар ҳаёти зиндагии реалӣ чиз боша агар ку, ай, вообще чиз, вообще безиба. Хуб, ва ту маркази, мисол, ту центр, мисол, вселенной маи, ту, мисол, маркази зиндагии маи. Вай, агар ту ягон чи бе ман кунӣ, ҳамин рафтори ту мара мекуша, рафтори ту дар дили ман корд мезана. Хоб, ин хеле чизо, яъне ту фақат аз маи, да. Яъне ки акаҳо, оила бояд ки зан бо шавҳар, шавҳар бо зан боша. Яъне гуфтам ку, вай дига ӯ мард ҳақ надорад ба ғайр аз ин зан ягон чиз дига кардан, ҳатто сторис мондан, абсолютно ҳичи, абсолютно. Хоб, яъне и уже и ишқ нест, и уже касалия, ин уже бемория. Хоб, барое ки зависимость ин ҳамеша дар бораи контроль а, зависимость ин дар ҳамеша дар бораи страх а, яъне дар бораи тарс. Зависимость ҳеҷ вақт дар бораи ишқ нест, яъне дар бораи контроль ай, дар бораи страх и аз даст доданай, дар бораи ҳамо даруни дарунани. Хеле одамо ҳамеша чун як не то ҳис мекунанд, яъне ки хеле как будто пустота да дар дарунушон. Хуб, ҳам хелеай. Ва ин яъне Вақте ки камалеши чӣ меша, дига уже тамомам хе истерика меша. Хуб, барои ҳамин, занои азиз, бас кунен ин хе ҳолатҳоро, дар тавш смайликҳои гира мондану, мисол, дасторисотон бо чоп кардан, ки ба гӯши мардакотон бирасонен, ки ина дидӣ, ира шуш чӣ хеле кадай, трамам хеле кадисти мара. Ин ишқ нест, зано, ин ишқ нест. Бовар кунед, агар ира шумо ишқ бигӯен, хеле ишқ боша ку, худтон безор мешен. Ҳам хеле ишқ и касалия. Хуб, барои ҳамин ва вақте ки агар ира мо хеле гӯем да, масалан, гӯем ки охай, шушко, чӣ бо хем хе мекунӣ? Мега: «Ман охи тра дӯст медорам, ай дӯстдорӣ зиёда ку, ам хе девона шудагим, барои там хеле мекунам», мега. Вақте ки ира хеле бисёр ки бигам, вақте ки ира агар ки мо ам хе оправдать кунем да, хеле гӯем ки вай ай дӯстдорӣ беҳад зиёда, он вақт мо бисёр чизҳоро ака бояд тоқат кунем барои хотири ҳамин дӯстдорӣ. Пасзанӣ, ҳақорат мекунанд хеле занаку мардошона, на пирхар меган, архе мисол гапҳо меган, мардам ҳамчунин заношон ҳақорат мекунанд. Хуб, яъне бисёр вақт задан, мардум мезананд, бисёр вақт унижение, пас задан, ҳамхи чизҳоро мо сабр мекунем. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ака мо вай кадан ку, гуфтан ки дӯстдория, охи хеле дӯстдория, касалиро мода дӯстдорӣ гуфта нишон мисол додана. Лекин агар хел гирем, ишқи ҳақиқӣ ин як ишқе аст, ки на ҳамеша, масалан, фикр мекунанд, ки дар ҳамин шикамо бабочка паридестай, ҳамешаам хеле рақс, бозӣ, хурсандӣ. Не, дӯстдории ҳақиқӣ ин як ҷое ки оромай, ҷое ки шумо дар бари ин одам, масалан, намихе бинен, ҳамихе оғӯш кунад шуморо, ором мешен. Тамоми ҳама чизо ки мардам агар ҳазор проблема дар берун дошта боша, ҳамун дар дароя, ҳамун бибина, ҳамун чеҳраи занша, ҳамун хандон бибина, ҳамун уже ҳамн як вай вазнин ай сараш мефурӯяд, як чизи вазнинӣ. Хуб, ай сараш, мисол, ҳамхе мефурӯяд, ором мешавад. Яъне ин дӯстдорӣ вае ки, яъне мо вай мекунем, гӯё ки, хуб, хеле вай нест, ки, мисол, шояд хеле баъзан вақт ҷанг, ягон хе вай шава, не ки ба и хеле истерико, ба и хеле девонагариҳо вай аниқ намераса, аниқ намераса ин хеле чизо қатъи. Хоб, ва духтаро навишта. Хоб, ина нигоҳ кунем, ки хайна, допустим, агар ки шумо ҳам хеле дӯстдорӣ мисли касал, касал да, касал монанд дошта бошед, хайна, агар ҳам хеле истерика кардена, шавҳартон пага бас карам сторис мондана, лекин бухай рафт, бу қати дига духтаро дар бери суҳбат кард, чақчақ кард, қати ҳамкорош шӯхӣ, бозӣ, ҳамун гапе ки дар ҳамун комментария менависанд, ҳамонро через дигар. Ӯ вақт чӣ фикр мекардем? Яъне ҳамун иллюзияе ки дорем, ки метонем контроль кунем, ҳамонро бояд ки гирен. Духтарои азиз, занои муҳтарам. Хоб, вая чӣ мегӯям, баҳор шида, яку дар Ютуб зура, Ютуб дани хеле мегирӣ, вайшон мекунӣ, наметонан каме навишта ба мешинан асабӣ шида ва ёрада хетрора. Ака, баҳорай, ҳоли ҳама касалиҳои рӯҳӣ вай мезана ку, боло мезана ку, моҳи марта ку уже. Хуб, барои ҳамин ва аҳамият натен хеле касалиҳои рӯҳиро. Хуб, барои ҳамин чиза, яъне нагӯем, ки аз ишқ, аз муҳаббату аз ҳамхелӣ шудага. Ин ишқ нест, ин муҳаббат нест, ин касалияи, духтарои азиз. Барои ҳамин ин касалӣ раҳо шудан дар кор. Болои худтон кор кунед. Яъне як бор нигоҳ кунед, ки ҳамин қадаре ки шумо ҷанг мекунед, ҷанҷол мекунед, намедонам, мехоҳед контроль кунед, ягон чи иваз шудагие? Не, ягон чи иваз шудагӣ нест. Вале ман медонам, ки ман қати занҳо ки кор мекунам, ман ин, мисол, ман клуб доштам, 7 моҳ давом кард, женский клуб, як социальный проект буд, хеле арзон буд. Ман аввал хостам вообще бепулш кунам, як чиз бепул ҳеч қадр намекунам, барои ҳамин бахаям пули хеле кам қатӣ буд, ки уҷода ҳамун чандта духтаро мегуфтанд, ки ва апаҷон, фикр мекунем, ки го донишгоҳ тамом кардем, бирем, агар ки ваям кор кунем, мешава шинос ҳам хел буд да. Ина хак тамом мешавад 31-да, охирон поток рафтеста, ина ки хаёл бо курси ишқ ба лаззада ки сар мешава 28-ми март, лекин қабул то 20-ум ая, духтарои азиз, ва то 20-умам даже не. Ман гуфтам ку, як 15-16 ҷои дига мондаги, ҳамо пур шава, дига намегирам, сразу маҳкам мешава. Яъне ман ба одами зиёд намегирам, чунки ман худам лично кор мекунам ба ҳама. Беёрдамчи ҳами ҳисоб ман зиёд намегирам дар курсом, ки вай боша. Барои ҳамин, шукри худо, курсои ман қадар натиҷа дора, барое ки ман фақат хеле маълим вори дарс намехонам ва як чиса терапевтичный. Курсои ман терапевтичный, хеле информационный нест, барое ки маълумот дар ҳама ҷо пурра, лекин терапия метавона натиҷа бития. Ҳамин ҳисоб ва вақте ки ин вай мекунӣ, масалан, вақте ки зан болои худаш кор мекунад, ман дар таҷрибаам дидагим, ки бисёр мардое, ки ҳатто дар аввал ҳамун заношон хеле фикр намекарданд, ки вай тағйир мекунад, тағйир кард. Ман ҳамин сар дуромадам чат, дар ҳамунҷо масалан духтарон навиштиян хеле ва ё комментариҳо, ки чихе дина праздника, дина чихе гузарондан. Ман ирӯз пост монда будам дар Инстаграм, дар тавш ҳама қадар комментария зиёд, ҳама қариб нолдестай, ки ҳичи накардан мон, ҳеч подарка накардан, ҳичи вай накардан. Баъд лекин дар ҳамун ҷо вай дуромадам, хеле духтарои ман навиштиян, ки масалан иқ сол намекардан, ин сол мисол вай кардан. Чихе шида, ки ягон мо ҳамун шӯи вайёро ягон кор кардем, мо шавҳарҳои вайё қати кор кардем ҳамин 2 моҳу 3 моҳ? Не, яъне ки як шавҳаре, ки 10-12 сол ҳеҷ кор намекарда, и карад да ҳамин и ҳашти марди ресторан, и гул, и подарка, ин он. Яъне ки мо ба қатъи ҳам шувош кор кардем? Не, охи, мо ба ҳамун зано кор кардем. Ман ба ҳамун зано, ман шавҳаёро надидам, намедонам, қатишон корам накардам. Ман ба ҳамун зано кор мекунам, мефаҳмед? Ва шукри худо, гуфтам ку, ира фаромӯш накунед: оила ин система. Як кас иваз шава, кулли система иваз мешава. Барои ҳамин наген як чизе, ки ҳамин занҳо вай дорам, мега: «Э, апаҷоне, ҳамаи корро кардам, ҳамаи кор». Ба бипурс, чӣ кор кардӣ? Телефонша проверка кардам, Инстаграмша проверка кардам, дар тори сараш рост истодам, гуфтам, ки ку биги отписаться ка, ин, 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 лайкоша қапидам, блогерора қатиш ҷанг кардам. Хай, бо чӣ кор кардам? Хеле жучок харидам интернет магазино, дар мошинаш партофтум, фаҳмидам, қати ки гап зисай. Ха, ирам ҷанг кардам, кӯдакоро гирифтум, рафтум, қар кардам, кӯдакоро нишонаш надодум, кӯдакода гап нишон додум, кӯдакоам гуфтанша. Яъне ҳамун чизҳоеро кардаги, ягон чиш ба охи ку муносибатсозӣ ку, ино ку, ино нест. Ҳамун стратегияи момоӣ, бобогӣ, ки шута биқаб. Охе, ҳамин шута биқаб бисёр оилоро вайрон мекунад. Агар мегуфтанд, ки шавҳар қати муносибат бисоз, мардоро мегуфтанд, ки бира алои чаша биги, мегуфтанд, ки бира қатиш муносибат бисоз, дилша биёв, характершо боомӯз ку, бовар кунед, нол мешид разводо дар ҷомеаи мо. Не ки не, насиҳатҳои нодуруст мекунем. Хай, биё ку, ягон ваётона вай кунам. Инҷа эфира гапи лишний навиштен, ҳамат блок мерен. Так что саломат бошен, саломат бошен. Ягон савол дошта бошед, нависен, духтаракои азиз. Не ки дуру дароз нанависен, хеле мухтасар, кӯтоҳ нависен. Ман ягон саволотонам ҷавоб битиҳам. 1 соат 12 минут, як где-то якним соат шава, я 18 минути дига биёед, савол ҷавоб кунем. Чӣ гуфте? Ки бомакай мебуром. Не, ха, ку кӯшиш мекунам, ки хай, иншоалло раҳмон, бо бубурома. Ба ҳар ҳол ки вая кору моли камтарак ака бисёрай да. Дар Телеграм, дар Инстаграм нест савол да. Как хорошо, значит, ҳама саволои шумо ма тарафи тариқи рилсом. Ва алейкум салом, ва алейкум салом. Хайр, биёд ку иҷара бинем. Салом, апаҷон, сузи хубе? Ман қаттон гап зада будам, шавҳари ман қапида будам бо хиёнат, ози парвош надорам. Мега, ту мана намепурсӣ, ту ранги ягон таёфтагӣ бори баъди хиёнат хиёлам хидмат бисёртар дӯст медорам. Аҳа, хеле хуб. Аҳа. Салому алейкум, беҳтарин сухан, апаҷон. Кош ки ҳамин занҳо хотияби аз 70% суханҳои тиллои шумо баҳра гиранд. Апаҷон, Аллоҳ нигаҳбони шумо бошад ҳамеша. Раҳмати калон, раҳмати калон. Лекин ман ба худо касале иш чӣ кор кардам дар кор, сангдил шавӣ? Не, причём тут это? Агар ин қадар фаҳмиданиҳои ман ҳамира шумо фаҳмида бошен, ин қадаре ки ман 1 соату 12 минут аиҷа гап задам, агар шумо ҳамихе фаҳмида бошен, ки бояд ки сангдил шавӣ, не. Дӯст дорен, бо муҳаббати зиндагӣ хушрӯай, зебоай. Дӯст доштан ин як ҳисси хеле хубай. Касал нашавен, ина хеле ишқои носолим надошта бошен, ки худтонам зиндагиётон нитоай. Мефаҳмед? Худтонам рӯзи хуш надорен, духтаракои азиз, охи шавҳаротонам оромиш надорам. Баъд вой бар ҳоли ӯ кӯдако. Представить кунед, ду одами калон байни якдигар ҷангидестиянд. Хуб, байни якдигар ҷангидестиянд, вале чӣ мешавад? Кӯдако чӣ мешаванд? Кӣ кӯдакоро тарбия мекунад? Барои ҳамин ира ма дар назар дорам, на ин ки сангдил бошеду бепарво бошед. Гапҳои ман маънеши неста. Шумо бояд ки фарқ кунед, ки оли шумо дӯст медорен ё ин ки оли шумо касален. Мефаҳмед? Ҳамун чиза ина барои одамое ки нав вашидагиан. Оли бема як бор дига ҳамин видеоро мону ишав дар хови ҳамат медроя. Касе одамои хеле вай бошад, дар ховтон медроя. Оли гӯш кунен, ака. Оли бем. Давай, дар Ленский район свет ҳаст ирӯз? Одамо вай, ба фикрам, касилои Ленский район вая куктоша телефоношон додиян, чи ҳархи гапо нависанд. Сторис накун! Дилма гирифтӣ! Ай, боя уже ҷони мара дар ки биним овардӣ. 24 соат сторис мекунӣ. Нагум, сторис накун! Дилма гирифтӣ! Ана ин. Ин дар ишқ монанде? Нет. Ин дар ишқ монанд нест. Ман ира дар назар доштам. А так дӯст дорем? Чӣ хела и дунё бе ишқу муҳаббат, намедонам. Хубай ку. Дӯст дорен як каса, як кас шуморо дӯст дора. Ҳурмат кунен якдигартона. Итаки так зиндагӣ қийная. Ҳамин дунё зиндагӣ кардан осон неста. Дар бари якдигар бошен, ки як каме ҳамин ҳолаттон хуб шава, зиндагиётон осон кунед. Чем ина хеле ай вай шудана, чӣ мегӯям, охранники тюрьма как будто бы, да? Чё-то Апаҷон, шавҳари ман зани дуюм дорад, зиндагимон соза, не ки ман рашк мекунам. Чӣ кор бояд, ки рашк накунам? Ака, мисол, намеша ки хеле кулан рашка бигирӣ, и хелеам шояд набоша. Барои ин ман намедонам, ки чӣ хеле уровни вай бошада. Вале бисёр вақт ҳамин рашк сабаб мешавад, ки худтон муносибатотонро баъд оста-оста нито мекунед. Яъне ки рашк зиёд шудан мегирад ва худтон баъдам хеле муносибатотонро ҷазир мекунед. Ҳамин ҳисоб ман фикр мекунам, ки шумо хеле фикр, вақте ки шавҳартон, масалан, медрояд дар шумо як ду касен, тамом, сеюм кас нест. Вақте ки пеши ӯ рафт, хай ҳо, ӯ дар пеши ӯ, лекин вақте ки даромад, фақат қати шумоа. Ҳамин ошибкаи бисёр занҳо ҳамие, ки мисол шавҳарошон вақте зани дуюм мегиранд, пеши ӯ зан мераванд, қати аваян, ба вақте ки пеши зани якум мебиёнам, қати аваян фикранд. Яъне чӣ хел ҳами дарк медоранд, а пеш бояд омад, я вай бисёр дӯст медорӣ мара. Даже дар вақти ҷогаи хоб, дар вақти ҳамхобагиам ҳам хеле савол мекунанд. Вай нав ака бигӯем, ки мехоҳад кор бош анҷом тия, занак мега: «Ҳамурам ҳам хеле мекардӣ, мара дӯст медорӣ ё ки ӯро дӯст медорӣ?» Яъне ки дар ҳамун вақти муҳими вай ба ёдаш ҳамуро мебиёранд. Ана ида уже шумо ошибка мекунед, ида уже вай мекунед. Так что булихтон кор кунед. Марамад, ина курси ман биёед, ёд мегиред. Дар курси ман занои дуюмам ҳастанд, сеюмам ҳастанд, якумам ҳастанд. Саломат бошед, апа, зинда бошед. Ма дар барои прямой эфир ма ҳеҷ кара қуш намекунам. Ман блогер набошум, ки шуморо қуш кунам, бишинем, ягон чӣ бигӯем, а? Касалои вая блок кадестам. Куктоша. Ҳовохи касалои куктош. Вая ку девонахона ку Ленинский районда? Куктош ном дора, не? Охи? Ба фикрам, свет аст, телефоношона додиян. Барои ҳамин байнам ха медурам, баъд вай мекунан охи. Чӣ мегам? Менависан ҳарчи. Барои ки охи навиштанои ёр бини, ягон майда вай нест. Таи гӯй ки одами соқ бошад, не. Не, одами соқ хеле айда медроя, мебина, камтар гӯш мекуна, ки намефураш гапои ма, ё ам медроя, мара мебина, ки ами ситораи ма маъқулш намеша. Ин нормальный, мо доллар нестем, ки да ҳама хуш биёем, амхе нест. Як кас мода маъқул меша, як кас намеша, это нормальный. Мисол, ваяй хай, тамом, мебуроя, мебуроя, ай ма отписаться мекуна, тамом, мара дигар намебина, на ҳичи. Агар ин қадар дар назараш бади бад бошум, мара блок мекуна, на ягон чи менависа, на вақти хича сарф мекуна, на ягон чи. Лекин одами касал намее, ки менависам ку, ино медроян, ба мебинам ва мега, ку бема ягон чи бинависам. Барое ки ай ҳамин навиштан якам худшона хуб ҳис мекунанд ва фикр мекунанд, ки вай ака навиштан, ма дига ҳам қазиқ мешавам, шаби дуроз хоб намебарам, қа гиря мекунам, ба дига аҳ, дига намебурам шабакаҳои иҷтимоӣ, саҳифаҳома удалить мекунам, намебурам. Иштибоҳ мекунед, он иштибоҳ. Мега, тоба, ита безеби, ба худо, хай, акун ту агар хушро мебиди, сурата мемондӣ. Чени ма биромада да инаи хели дитта шабака, иҷа Ютуб рафта, иҷа да Инстаграм рафтеста, ана хели суҳбат кадан, дили гирда дар кор. И хели саҳифаҳои махфӣ қати мешинен, ҳарчи менависен, и ай нотавонии шумоа, фаҳмиден? Так что агар ту чени ма хушрӯ бошӣ, ку куб нависен, рост мега, безебум ё хушрӯ. Так что барои бачаҳои безан як дуоте: Худованд ҳаматон ҳам соли 2026 соҳиби зан кунад, занои хуб, занои хуб, оилаи обод, заное ки ишқи солим дошта бошанд, ки ба мои асал мегрезе, мегзара, ба дига ҳаёт сар меша. Ҳа, шавҳари ман як кальянбар меравад ва хиёл мекунад, ки ман намедонам сабаби рафтанашро, надонам, ман ҳеҷ кам нестам. Ба иҷа причём шумо ба кальянбар? Хайна рафт, причём хеле чи шумо худтона ба мисол уҷа мерав, кальян мекашам, яъне ман нафаҳмидам, ай чӣ кам боша мегӯен. Самооценка, самооценка, хоҳарҷон. Так что аммо занак ай рӯи хиёнати бисёр азоб дора, ба фикрам. Вай занак ай ҳисоби масъалаҳои равонии худаш азоб дора. Бема тра заблокировать кунам, ман ягон ҷо намерам, ман дар саҳифаи худма, ман куҷо мерам? Ина диден, мега, ки хушрӯен, хушрӯен. Салом алейкум, азиз, гап метен, я чи хандидам, саломат бошед. Оддо додам ку. Саломат бошед. Вот это адекватная самооценка, конечно. Қади шумо хушрӯ нашуд, худша мекуша, хушрӯ гира. Ина диде? Да. Ҳамуро мегум, охи, ба ин саҳифаи таи чӣ мемонанд? Ами ваёшон чӣ хелия? Дили ғамгин, шербача, бо чӣ мемонанд? Роҳи фалон, алҳамдулиллаҳ, қати хеле чилик мемонанд. Ҳамтари ваё да? Шпиловка поза кун, писар мешӣ. Не? Чӣ хеле? Ма оли чи ина? Хая, тавая ки любой зан мекуна. Вая чӣ мегӯянд? Кушон. Тамом? Ина куш? Кайф кадисти? Хоб, вай, чӣ мегӯям? Ҳа, баъд ҳамуно менависанам тариохи дар вай саҳифаҳои тари анонимный. Барои консултатсия, барои курс ҳаматон дар личка бинависен. Ҳама чиро фаҳмиден, а? Ба фикрам, савол нест. Хай, биё ку Ютуб бибинем. Ина иҷи хостгоро буромадан уже. Апа, биё, ами акай зан надора будед. Апаҷон, беҳтарин инсони алон боша, шуморо ҳамеша аз ман се зан дорам, ҳозир гӯш доранд, дар шумо подписать кардан шумо, апаҷон. А, беҳтарин, ҳар се зантона биёрен курси ишқ ва лаззат. Э, дига шумо дар биҳишт, биҳишт як хеле мешаванд ҳар сеш, ки кадом хонаи куҷоеш ки вай бирен, дар уҷа барои шумо биҳишт. Ман шумо даира, иншолло, рамо гарантия метиҳам. Так что ҳамаша вай курси ишқ ва лаззати Зуро Шарипова, се зана представить кунен, а чӣ хел кайф! Куҷое мерай, занак соз, настроение ш соз, шаҳватш окей. Барои ки ман ваям ҳастам ку, дипломированный сексологам ҳастам ку. Хуб, ҳамаи чиё у тарафуш, масъалаи 18 плюс, ҳама чиш окей, ҳар се зан. Так что хоб, ба фикрам, мардум вай надоранд. Соат чанд шид? Қариб шумо соат 10 шид, чанд шид? Номерои ман дар ҳамаи ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ ҳастай, короче, дар Инстаграм, дар Ютуб, Телеграм, ман ҳама ҷо дам Зуро Шарипова яктамаю. Лекин ман ҳеҷ када дар личка ш наменависам, а боя хела итаи гуфтум кам касалиҳои рӯҳӣ ай куктош ба ҳар хел занако дар ино ман менависам, мегам, мо ёрдамчи Зуро Шариповаем. Бовар накунед, ман ягон вайда вайш наменависам. Фақат хай касое ки дар личка Инстаграм менависанд ку, ҳамонҳоро ман худам ҷавоб метиҳам вақте ки менависанд. Ба хай, вақте ки ссылка дар ваём курси ино роӣ мекунам, худам мисол роӣ мекунам, тамом. Хеле ки гӯй ки ман нависаму ягон скидка ву ягон чи, ман ягон хел ягон курси ман кай ки скидка боша, ман ҳамада вай мекунам, худам эълон мекунам. Хеле скидка ҳои махфӣ нест. Консултатсияи ман ҳеҷ вақт скидка надорад. Курсом ина барои хотири моҳи шарифи Рамазон оли скидка, як рӯз, 2 рӯз дигарам илтимос кардан духтаро, скидка й ба тамом, ба дига бо нархиш вали 50% скидка й бо нархиш вай меша. Лекин ман ҳеҷ кара дар личка ш наменависам, эҳтиёҷ чин, духтарои. Апаҷон, ҳамин чӣ хеле курс? Ин курси вай ишқ ва лаззат дар бораи психология, дар бораи сексология, дар бораи муносибатҳои зану шавҳарӣ, дар бораи муносибатҳои зан ва мард, барои занҳо танҳо. Барои мардо фақат консултатсия. Мардо чӣ хеле консултатсия мебиёянд? Дар бораи эректильный дисфункция наи тез вай мешен ку. Ман сексологам. Вақте ки психогенный эректильный дисфункция дошта бошен, агар ки қатъи вай мерен, уролог, андролог ё мерен, лечение намешавад, мисол, тез дар ҷогаҳ тез вай кардан. Хай, фаҳмиден, короче. Ҳамо и вақте ки психогенный кишид, уро уже на уролог, на андролог кор карда наметавонад ва ё уже сексолог қатъи бояд кор кунед, барои ки вай психогенный, яъне ки вай психический сабабо дора. Уже шумо анализ супорида бошен, соз боша, простататон соз боша, яъне ҳамаш окей, ки всё равно ҳам хеле мушкил дальше давом кунад, и уже психогенный меша. Психогенный эректильный дисфункция ном дорад. Ира уже қатъи сексолог кор мекунад, қатъи равоншинос. Хоб, мардода ҳамин бо мардода хай муносибатҳои зани шавҳарӣ мебиёянд, бо чи ма порнозависимость, игровой зависимость, инам хеле қатъиян ман хай кор мекунам. Ман барои клинический психологам ҳастам да. Ман сета диплом дар Россия гирифтагиам, короче. Чато каден одам бисёр шуд. Охи кушодагӣ мондум, диден ку. Ҳама ҳамин вай дар ин ҳамин вайам ҳаст, Инстаграм, дар ҳамҷо як папкаи красотаи чия, короче, ҳамқа бисёр пурсидагиан, ки дар ҳамҷо ман съёмка кардаги мондагиам. Ҳамҷо ҳамун компаниё мара ваям битиян меша. Апада ачки ҷону, чӣ гуфтестен? Ҳатман шумо бояд ба духтури гӯш муроҷиат кунед, ки ваен. Ба фикрам, нафаҳмисем, дар чӣ тема гап зисам. Хай, ҷамъбаст мекунем, а 1 соату 30 минут шид, ҳеҷ савол нест. Бебайнеҷия чанд ҳамин касалиҳои Ленинский района блок кунам бава ки буро ман хӯрама. Дар Ватсап навишта бошен, ҳоли ҷамъбаст ки кардам, ба уҷо ҷавоб метем, бе ташвиш. Короче, всё, а мардум. Хай, тогда ҷамъбаст мекунем. Ленским точно. Ина охи гуфтам ку, Айленский инҷа навиштисан, ки даже Айленским. Аҳа, ждать кунем. Давай, дар, короче, барои курсу, консультатсия, чизо дар ҳамин Ватсап нависен, Телеграм ё ки дар личка Инстаграм нависен. Ман ҳамонҷода, худо хоҳад, ҷавобтон метиҳам. Хай, ҳаматонда шабои хуш. Иншоалло, бо кӯшиш мекунам, ки бо рӯзои наздик бо хай бубурам, бо ҳамхе суҳбат кунем ягон ҳамхе темои вайда муҳимда. Умедворам, темаи имрӯза ягон фоида овард шумода, ягон фаҳмишотон каме дигар шуд. Ба ҳаматон шабои хуш. Хоб, кӣ бошад? Ҳоли Инстаграмро маҳкам кунем, баъд Ютуба. Чӣ шид? Хуб, хай, биё, шуморам ҷамъбаст кунам. Раҳмат, ки омаден, дар эфир иштирок карден. Ба ҳаматон шабои хуша орзумандам. Иншоалло, хай, бо рӯзои наздик бо мебурам, бо саволҷавоба бисёртар мекунем. Хай, занао, ҳаматон дар ҳамон вай канали ройгони ман добавить шавед дар Телеграм. Дар уҷа бо ма, дар уҷа ма бисёртар мебурам, да, барои занако саволҷавоб дар уҷа бисёртар аст. Хоб, ба ҳаматон шабои хуш.